Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири UFC 289 муҳорибаи довталабӣ дар вазни сабук байни Чарлз Оливейра ва Бенил Дариюш баргузор гардид. Ва ҳозир мо абзори ин муҳориба, реаксияи Ислам Махаҷев ва дигар ҷангварони машҳури UFC-ро пешкаши шумо мекунем ва боз дар охири навор мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед ва моро бо лайкҳои худ дастгирӣ кунед. Мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай Ғулом ва акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. хотиррасон мекунем ки Чарлз Оливейра ба ин муҳориба баъди мағлубияти калон дар муҳориба зидди Ислам Махачев баромад ва бисёриҳо ба ғалабаи ӯ боварӣ надоштанд, чунки Бенил Дариюш ҷангори хеле хатарнок аст ва ӯ 8 ғалабаи пайдарҳам дорад. якум раунд оғоз шуд ва аз оғози раунд Оливейра ба пеш рафт. онҳо ба якдигар як-ду зарбаӣ заданд ва баъд Оливейра ба клинч гузашта худро бо Бенил ба замин афтонд. дар замин Бенил аз боло истода хеле хуб кор мекард, аммо Оливейра низ бекор намеистод ва ба Дариюш зарбаҳои худро мерасонд. ҳамин гуна муҳориба чанд дақиқа дар замин идома кард ва баъд дар дақиқаҳои охири раунд Оливейра ба по бархест ва дарҳол ба Бенил ҳамла карда ба ӯ якчанд зарбаҳои хеле сахт зад ки яке аз ин зарбаҳо Дариюшро ба нокдаун равон кард. Оливейра боша сайди худро аз даст доданӣ нахост ва дар замин ба Бенил зарбаҳои хеле сахт мезад ки дар натиҷа довар маҷбур шуд ки муҳорибаро манъ кунад. ҳамин тариқ Чарлз Оливейра дар охири якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд шуд. ҳозир боша дӯстон, реаксияи ҷангварони UFC ва ҳамчунин реаксияи чемпион Ислам Махачев дар ғалабаи Чарлз Оливейра. Ислам Махачев: табрик Чарлз Оливейра, аммо ба ҳар ҳол дар ин бозӣ сатҳ аст. Арман Царукян: кори хуб Чарлз Оливейра. Алҷамин Стерлинг: барои Дариюш ғамгинум, ӯ бояд ки барои унвон меҷангид. Оливейраро бо ғалаба ва эълони калон табрик мекунам, ӯ финишёри ҳақиқӣ аст. акнун дӯстон, муҳорибаи Дастин Порье ва Ҷастин Гейҷиро интизор мешавем, чунки баъди ин муҳориба рақиби навбатии Ислам Махачев муайян мешавад. Оливейра ва мухлисони ӯро боша бо чунин ғалабаи дурахшон табрик мекунем. муҳорибаи пурраро дӯстон дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. дар наворҳои навбатӣ вомехӯрем. хуноободу сарбаланд бошед.